Ассалому алайкум, акай Ҳоҷӣ Мирзо. Ман як хоҳари исломии шумо аз шаҳри Душанбе. Ман соҳиби шавҳар ва як фарзанд. Ман аз шумо маъзарат мехоҳам ва хоҳиш мекунам, ки ҳамин ҷумъа ҷавоб гардонед. Падари ман ба муҳоҷирати меҳнатӣ ба давлати Русия рафтааст, аммо модарам бошад, аз фурсат истифода бурда, бо марде соз гирифтаву ӯро ба хонааш меорад. Ман бо шавҳарам хонаи ҷудо дорам ва дар дигар макон зиндагӣ мекунам. Ман рӯзе ин кори модарамро фаҳмидам ва ба хонаи модарам рафтам. Модарам бошад, баҳона кардаву маро дар хонааш роҳ надод. Ман бо модарам ҷангу ҷанҷолро бардоштаму ба хона маҷбур даромада дидам, ки дастархон барои ду кас ороста шудаву ва дар он ҷо майнӯшӣ истодам. Гирён шудам, ба модарам ҷангу ҷанҷол кардам ва модарам аз ман ранҷид. Чанд рӯз баъд ман таом пухтаву барои талаби бахшиш ба хонаи модарам омадам ва модарамро хурсанд кардам. Лекин модарам ба ман гуфт: «Агар ту сатри аврат кунӣ ё ин ки сабақ гирӣ, ман туро намебахшам». Ман шунида будам, ки барои як зан чаҳор касро Худованд азоб мекунад. Оё ба ин рафтори модарам ман дар назди Худованд гунаҳгор ҳастам ё не? Оё ман таълими Қуръон гирам ё сатри аврат кунам? Ва агар накунам, оқиб модар мешавам ё не? Илтимос, пешвои бузург, ҷавоби пурра диҳед ва дар ҳаққи ман ва модарам дуо кунед. Ассалому алайкум, бобои Ҳоҷӣ Мирзо. Ман як зани гунаҳгор аз шаҳри Кӯлоб мебошам. Аввало аз Худованди азза ва ҷал инро орзу умед дорам, ки гуноҳҳои ҳамаи мо занҳои бадрафтору бадгуфторро дар рӯзи маҳшар Худо авф гардонад ва ба мо роҳи ростро ҳидоят кунанда бошад. Модоме ки ман қалам гирифта дар ин коғази сафед аз корҳои бади худ, рафторҳои бади худа менависам, аз бадбахтиам қалам аз дастам афтидаву ба ман ёрӣ намерасонад. Ман як зани бадбахт, як зане ки дар васвоси шайтони лаъин лағжидам ва дар давоми шавҳарам дар шаҳри Русия буданаш ба воситаи телефон бо як мард шинос шудам. Суханронӣ мо чанд вақт давом карду баъд як рӯз ҳамон мард маро барои вохӯрдан даъват кард. Ман гардани шайтонро ношикаставу барои розигии он ба наздаш рафтам. Мо бо ҳамдигар шинос шудем. Аз байн чанд муддате гузашту ва ман бо розигии ҳар дуямон бо якдигар издивоҷ кардем. Баъди чанд вақт шавҳарам аз Русия баргашту ман боз ба шавҳари худ зиндагиамро давом дода истодаам. Шавҳарам аз ин корҳоям дараке надорад. Ман бошам, шавҳарамро дӯст медорам, намехоҳам, ки зиндагиамон вайрон шавад. Ман соҳиби ду фарзанд ҳастам. Аз шумо хоҳиш ва илтимос дорам, бо ман маслиҳате бидиҳед, ки зиндагиам вайрон нашавад. Ва инро гуфтаниам, ки никоҳи мо бурида аст ё на, ҳалол аст ё ҳаром? Ман аз шавҳарам ягон шикояте надорам. Илтимос дорам, ки ба ман маслиҳате бидиҳед, ки зиндагиам вайрон нашавад. Ман панҷ вақт намозамро хонда истодаам. Аз ин корҳои бадам бениҳоят пушаймон ҳастам. Намехоҳам фарзандонам аз падарашон ҷудо шаванд. Илтимос, ҳоҷи ака, дар ҳаққи ман дуои нек кунед. Охирон мактуб. Ассалому алайкум, домлои ширинбаён ва нуктасанҷ Ҳоҷӣ Мирзои меҳрубон. Ман хостам ба шумо бемактуб рӯбарӯ шавам, аз корҳои кардам баён намоям. Ҳарчанд кӯшиш кардам, ҷуръат пайдо накардам, ки бо ту рӯбарӯ истода нақл кунам. Лекин хоҳиш, ин мактуби манро хонед, то дарси ибрат барои дигарон шавад. Қасам ба номи Худо, ки Вақте ин мактубро менавиштам, дар хаёлам ин гузашт, ки ин мактубро менависаму бо худ мегираму худамро овезон мекунам. Бо суҳбатҳои шумо, ки инсон ҳаром мемурад, моро боздошт. Ин мактубро то охир ба оби чашм пур аз пушаймонӣ навиштам. Домулло, аз ҳаёт сер шудам, безор шудам. Тасаввур мекунам, ки ман дигар дар корӣ нестам ва оянда номи модар шуданро ҳаром кардам. То ҳол аз ин кори ман падару модарам ва ҳеҷ кас даракдор нест. Синфи ҳаштро тамом карда, соли гузашта дар таътили тобистона дар фиреби як марди 45 ё 48-солаи пулдор афтидам. Маро бозор бурду дар 400 доллар ду чалла харид. То соли нави хониш якҷоя бо ман буд. Имсол ман синфи нӯҳ ҳастам. Он мард ба ман гуфт: «Ғам нахӯр, ҳама дар дасти худамон ҳаст. То вақте ҳастам, аз фарзандҳоям дида ғами туро мехӯрам. Боз туро пеш аз шавҳар доданат мисли аввала мекунам». Қисса бисёр аст, домулло. Чӣ гуфтанӣ дорӣ, чӣ тавсия медиҳӣ, ҳамонро мекунам. Ман мунтазири суханҳои ширини шумо ҳастам. Пушаймон шудам, маро бубахшед, ки худамро бадбахттарин зан ҳисоб мекунам. 5 январи соли 2009. Бародарои азиз ва гиромӣ, фикр мекунам, ин мактубҳое, ки назди ман аст, агар ҳар касе ки ина хонад, бо ин мактубҳо шиносоӣ пайдо кунад, агар дар вуҷуди ӯ ба мисли як донаи арзан имон бошад, қасам ба номи Парвардигор, қарор истода наметавонад. Ин хеле мусибати калоне ҳаст барои мардуми мусулмони мо, барои мардуми ин бонангу бономус, ки номи ӯ тоҷик аст. Бародари азиз, ҳабиби Худо мегӯяд: «Ман вақте назди дарвозаи ҷаннат истодагарӣ мекунам, аксари он касоне, ки дар ин ҷаннати пурнозу пурнеъмати Худо медароянд, аз тамоми нӯшу неъмати ин ҷаннат истифода мебаранд, аз гурӯҳи мискинҳо фақирҳост. Аксари одамои мискин, фақир, бечора, нотавон, бесоҳиб аҳли ҷаннатанд», гуфт пайғамбари Худо. «Ва асҳобу ҷадди маҳбусун». Бародари азиз, ман хитоб ба сӯи ту мекунам. Пайғамбари Худо гуфт: «Ва асҳобу ҷадди маҳбусун». Мардуме, ки дар дунё пулдор буданд, мардуме, ки дар дунё номшон бой бобо буд, номшон бойбача буд, пайғамбари Худо гуфт, Худованд инҳоро амр мекунад рӯзи қиёмат: «Инҳоро дар ҷой алоҳида ҷамъ кунед, болои ино ман ҳисоб дорум». Асҳобу ҷадди маҳбусун, ёро ҳабс барем, инҳоро мо ҳисоб мекунем. Чӣ ҳисоб мекунем? لا تزول قدم عبد حتى يسأل عن عمره فيما أفناه، وعن علمه فيما فعل فيه، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن جسمه فيما أبلاه. ما از اینا میپرسیم: من أين اكتسبه؟ از کجا این درآمدی تو، از کدام راه بود؟ از کجا این مبلغ برای تو آمد؟ از کجا این خوشی ها و این راحت هایی که تو در دنیا کردی، اینا را از کدام راه کردی؟ ما میپرسیم: من أين اكتسبه؟ با کدام راه تو کسب کردی؟ و فيما أنفقه؟ کام راه در این پول دادگی خدا را تو صرف کردی؟ دو سوال بالای مالدارها خدا دارد. برادرای مالدار، خدای مهربان دولتان بازم زاید کند، لیکن در برابر زاید کردن مال شما، خدا ایمان شما را قوی کند، خدا ترسی شما را زیاد کند. رحم و انصاف و شفقت شما را زیاد کند، شما را ملت دوستدار کند، اسلام دوستدار کند، حس ملی شما را خدا زنده نگه دارد. اخا برادر عزیز، خدا برای تو این مبلغ داد و تو دختر صنف 8 بری به آبرو کنی که او بیچاره به کشتار تیار است برای $400 تو حیات چه میسوزاند. غم تو را من از غم فرزندان زیاد میخورم. برادر عزیز، دوستان خدا میگفتن غم دین خور، غم غم دین است. همه غم ها فروزتر از دین است. غم دنیا مخور که بیهوده است، عشق از در جهان نیاسوده است. تو دروغ میگی، تو غمخوار نیستی، تو غم او را میخوردی، تو انسان را به حالت نمیآوردی. تو فراموش نکن که این سؤال پروردگار روز قیامت از تو میکنه، از کجا این درآمدت بود و این پول تو در کجا صرف کردی. اونجا به نام پروردگار برای تو شرمندگی است، خجالت است که گویی پول من $400 شاید صنف 8 من به آبرو کردم. چی جواب بگو؟ اینا همش اذا زلزلت الارض زلزالها و اخرجت الارض اثقالها و قال الانسان ما لها یومئذ تحدث اخبارها. این آیت قرآن ابو هریره میگه پیش پیغمبر خدا خواندن، حبیب خدا در حال میگه گفتن ایست یومئذ تحدث اخبارها. میدانین این اخبار چه اخبار است؟ میدانین که این زمین چه اخبار پیش خدا را میتاد؟ برادر عزیز، آیت شب شما را فریب دادن، شما آدمای ضعیف ایمان، شما آدمای بی غیرت، زمین 10 بر می جنبد تا روز خواب نکردی، از پیشگاه پروردگار نمیترسی، از پیشگاه خدا نمیترسی. تا روز کودکاتون در دست کوچه به کوچه گشتید که زمین نجنبد، از زمین جنبی ترسیدی و از شدت روز قیامت نمیترسی. پیشگاه خدا در راست بود کند و گوید ای نام تا نمیگیرم. اونجا نام هر کس با همون کسب دنیایی فریاد کرده می شود، ای زینکار پیش گذر، نمی ترسید. بدانیم گفت پیغمبر خدا یومئذ تحدث اخبارها، روز قیامت زمین اخبار می دهد. میدانید این اخبار چه اخبار است؟ گفتن نمیدانیم، الله و رسول اعلم، خدا و رسول داناست، ما نمیدانیم. حبیب خدا گفتند ان تشهد على كل عبد او امة بما عمل على ظهرها تقول عملت كذا وكذا في يوم كذا وكذا. ببینید روز قیامت این زمینه که بالاش در امروز بی پروا گشته دادر عزیز، ولی این زمین شما زمینم نگوید. گفتی سعدی این خاک گر به تأمل نظر کنی مردم، این خاک گر به تأمل نظر کنی چشم است و روی و قامت زیبای دلبران. این خاک نیست، این خاکی که ببینن این چشم میگن، این روی هستن، اینا دستهای برادر شما هستن که به خاک مبدل شدن. نوشیروان کجا شد و دارا و یزدگرد، گردان شاهنامه و خانان قیصران کجا شدن اینا؟ مرغ دیدم نشسته در باره کوس، کنگره های کوس توس، در پیش نهاده کله کیکاووس، با کله همی گفت که افسوس افسوس، کو بانگ جرس ها و چی شد ناله کوس. این مرغ از این کله کیکاووس میپرسید اون مالها کجا شد، اون رقص و بازی ها کجا شد، او عیش عشرتات کجا شد، اون عملهای زشت کجا شد که امروز کله تو خوراک من شده است. برادر عزیز، تو را خدا مبلغ داد، شرایط داد، دولت داد، به خاطر آن داد که تو برعکس کوشش کنی که برادرایی که بیزنن خواهش زنگیری دارن زن کن، دخترایی که شوهر نمیابند Барои онҳо шавҳар ёб, шавҳара бар дар ҷои кори махсус машғул гардон. Ин аз кори ту. О пул барои фасод кардан нест, пул барои беобрӯ кардани духтарои мардум нест. Ва эй инсонҳое ки инқадар Худо шуморо бераҳму беинсоф кардааст, ки мардак бечора туберкулоз, ҷигардард, рӯдадард, аъзои ободаш намондааст, дар Русия кор мекунад, меҳнат мекунад, ту зани ӯ қади дар инҷа ишрат мекунӣ. Ҳамин имондорӣ аст. Ба номи Худо қасам ба иззатуш, ҳабиби Худо гуфтанд: ман зана ав шариба алхамр назаа аллоҳу минҳу лимон кама яхлау инсан алқамиса мин раъси. Қасам ба Парвардигор, агар ту э ноҷавонмард, э нопоку палид, ту як вируси, ту як микроби бадтарин дар байни ин мардуми мусулмонӣ. Вақте ту қадам ба сӯи хонаи ҳамун зан задӣ, аз ғоибии шавҳари ҳамун истифода бурдӣ, як қадам канди, Худо ҷонта гирифт. Ба номи Парвардигор, ту беимон ҳастӣ. Як қадам задануда ту имон надорӣ. Чӣ гуна ҳабиби Худо гуфта: алқамиса мин раъси, чӣ гуна либоси одам бадар мекунад, баданаш белибос бимонад, ҳамчунон қадами ту тура беимон мекунад. Ту наметарсӣ аз беимонӣ? О беимонӣ бар ин охир беқадриву бешарафӣ вуҷуд надорад. Касе аз Хоҷаи Ҷандӣ бипурсид, ки ту бе ё саге аз кас натарсид. Хоҷаи Ҷандӣ 400-500 шогирд дошт. Як одам барои санҷиши ӯ омад: эй шайх, ту хубӣ ё саг? Ту беҳтарӣ ё саг беҳтар аст? Муридонаш давиданд ошкора, ки то он ҷо кунандаш пора пора. Муридо хестанд, гуфтанд: эй бадбахт, ин чӣ савол аст? Ин чӣ таҳқир аст дар ҳаққи устоди мо? Пора порат мекунем. Ба як роҳ ман кард он ҷумларо пир, бигуфто: нестам огоҳ зи тақдир, нестам огоҳ аз тақдир. Гар аз авбоши роҳ имон барам ман, тавонам гуфт, каз саг беҳтарам ман. Вагар имон нахоҳам бурд зи авбош, чу мӯе будаме ман дар саге кош. Ҳазрат гуфтанд: агар ман имон барам, бародари азиз, ман аз саг ба беҳтарум, лекин имон набарам, аз як мӯи саг ба беқадр ҳастум. Додари азиз, ту иқа имонта дар як оддитарини кор, дар як лаҳзае ки як соата ту имонта мефурӯшӣ, ҳазор солҳо дар пеши Худо месӯзӣ. Расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: ман қаъда ала фироши муғибатин қайяза аллоҳу лаҳу суъбанан явма алқиёма. Бародари азиз, ҳадиси пайғамбара гӯш кун. Ман қаъда ала фироши мағибатин, як бародар аз ғоиб буданаш, аз набуданаш, аз ғарибӣ буданаш, аз хонаш берун будан истифода бурдӣ. Ҳабиби Худо гуфтанд: хонара тинҷ ёфтӣ, хонара хилват кардӣ ё бо тариқи телефон ӯра ту шефтаи худат кардӣ, фирефта кардӣ ва рафти ин кори зишту ношояна дар ҳаққи ин хоҳари мусулмон анҷом додӣ. Ҳабиби Худо гуфт: зуд аст ки Худо ҷонта мегираду зуд аст ки ту пеши Парвардигор биёю, лекин Худованд қайяза аллоҳу лаҳу суъбанан явма алқиёма. Анамун морҳое ки ҳатто инсон дар телевизион дидани морда ҳазар мекунад, метарсад. Бубин, вақте морҳоямун телевизион дар питонҳоеро ки нишон медиҳанд, 400 кило, 300 кило, вақте одам мебинад, тарс ӯро фаро мегирад. Ҳабиби Худо гуфт: барои ту инсоне ки ин кори зишт ва шаниъро дар ҳаққи хоҳари мусулмон, модари мусалмон Алалхусус занҳои шавҳардор, духтарҳои шавҳардор анҷом додӣ, Худованд барои ту дар қабр ҳамчунон морҳоро омода мекунад. Хеле ҷои таассуф, хеле ҷои ба Худо қасам ранҷидан. Вақте гӯянд ки шумо бародари азиз, ҳар касе садои маро мешунавад, вақте гуфтанд духтари фалонӣ бо фалон мард якҷоя шуд, шумо духтари фалониро дар зеҳнтон нагузаронед, фақат духтари худтонро дар зеҳнтон гузаронед. Вақте овозаи кадом зани шавҳардор агар диёри моро фаро гирифт, тасаввур кун зани шумост вай. Ин шиоре ки гӯри вай ҷудо ва гӯри ман ҷудо, ин шиори мо нест. إذا رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. شما وقت کاری ناشایست دیدین، حبیب خدا گفت کاری نادرست دیدین، با دستاتون من کنین، پیشگیری کنین. وقتی با دستهاتون نتوانستین، با زبانهاتون گوین، با زبانهاتون گفته نتوانستین، با دلهاتون همون زن و همون مرد بدکردار و بدرفتار را بد ببینین، لیکن این نشانه ضعیفی ایمان شماست. وقتی با زبانتان نتوانین گفته. لا يزني زاني حين يزني وهو مؤمن ولا يسرق سارق حين يسرق وهو مؤمن ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن. حبیبی خدا گفتند لا يزني زاني حين يزني وهو مؤمن. آیا انسانی که دست به زنا میزند، آیا وی تصور میکند که وی مؤمن است؟ یک توجیهش همین است. دیگر معناش این است که آن کسی که دست به زنا میزند و 5 وقت نماز میخواند، روزه ماه مبارک میگیرد، نماز جمعه ادا میکند، معنای او را دارد که نور ایمان او باقی نمیماند. هر کسی که 5 وقت نماز میخواند، الحمدلله من مسلمان میگوید، مثل این خواهرایی که میگویند ما 5 وقت نماز ما را میخوانیم، لیکن گردن شیطان شکسته نتوانستیم. وقتی که این کار، وقتی که انسانی که انجام داد، چی میشود برادر عزیز؟ معنای این دارد که ایمان او کامل نیست، معنای او مکمل نیست، ایمان او مکمل نیست. ولا يسرق سارق حين يسرق وهو مؤمن. حبیب خدا گفتند انسانی که اگر 5 وقت نمازش میخواند، روزه ماه مبارکش میدارد، نماز جمعه را ادا میکند، لیکن در برابر این دزد است، دزدی میکند، مال مردم را خیانت میکند، آیا وی مؤمن است؟ آیا وی ایمانش کامل است؟ معنایی را دارد که ایمان او نور ندارد. ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن. حبیب خدا سه طایفه را گفتند، یکی زناکار را بیان کردند، یکی دزدها را بیان کردند، یکی عرق نوشها را بیان کردند. که انسانی که هم 5 وقت نماز خوانه و جمعه خوانه و دعوای ایمان و اسلام داشته باشه و باز در برابر و عرق نوشی کند، معنای او را دارد که ایمان او نور ندارد، ایمان او کامل نیست. دادر عزیز، چگونه که من در احترام پدر و مادر از شما گشته و برگشته خواهش کردم، گشته و برگشته شما را تأکید کردم که جای عبادت است، جای فرمانبرداری است، جای سرخمی است، ҷои подош гирифтан аст ҳурмати падару модар. Инчунин ба гӯши шумо боз мерасонам, рӯз ба рӯз, соат ба соат имкониятҳо барои зино кардан хеле ва хеле мусоидат мекунад, шароитҳо хуб мешавад. Рӯз ба рӯз шояд нафарҳое ки хоҳиши ина доранд зиёд шудан мегиранд. Лекин додарои азиз, шумо вақте ки пешниҳоде ба шумо мешавад ё вақте ки хоҳишҳои шумо дар ҳамин масъала пайдо шуд, калимаи ла ҳавла ва ла қуввата илла биллаҳи алалийил азим истифода баред. Ҳабиби Худоё, маъшара шабоб, ман истатоа минкум албоата фалятазавваҷ фаиннаҳу ағаззу лилбасар ва аҳсану лилфарҷ фаин лам ястатиъ фаалайҳи биссавм фаиннаҳу лаҳу виҷоун. Ҳабиби Худо гуфт: эй ҷавонҳое ки безанед, эй ҷавонҳое ки хоҳиши зангирӣ доред, шумо дарав зан гиред. Мурод, агар шумо хоҳед ки имрӯз бибинед, телевизион ҳазор як намуди каналҳо дорад, бачаҳо ба ӯ сер накарданд, духтарҳо ба ӯ сер накарданд, дар телефонҳошон ҳатто ки ҳамун расмҳо буд, гӯем ҳатто дар суратҳо, қартаҳо, да ҳатто ки суратҳои ҳамин фаҳшу фоҳишагиҳо дар даст. Вақте ба ӯ назар мекунанд, вақте ки ба ӯ нигоҳ мекунанд, вуҷуди онҳоро тағйироти куллӣ пайдо мекунанд. Ба ин хотир, бародари азиз ва гиромӣ, шумоҳо дар ин масъала хеле бо эҳтиёт бошед, ба сӯи Худо дуокунанда бошед, сабр кунед. Ҳабиби Худо мегӯяд: зан гирен, аз ҳама беҳтараш ҳамин аст ки шуморо аз роҳи зино манъ мекунад, зеро ин ки ағаззу лилбасар ва аҳсану лилфарҷ. Зеро зан маънои инро дорад ки чашми ту дигар, чашми ту гурусна нест, чашми ту дигар ба ин занҳое ки Худошона хеле орову торо доданд, ки барои шуморо дигаргун кардан, шуморо вайрон кардан, Худошона ҳарзайла мекунанд, дигар чашмҳои шумо ба онҳо шефта намешавад, дода намешавад ва фарҷҳои шумо аз роҳи ҳаром боз меистад. Вақте ки агар шаҳвати шумо туғён кард, ҳатто ончунон алангае дорад ки ту дигар тоқат надошта бошӣ, ҳабиби Худо гуфтан: рӯза бигир, рӯза шаҳвати тура мешиканад. Додари азиз, ҳар роҳе ки бошад, бо тариқи хоҳ зан гирифтан бошад, хоҳ ба тариқи рӯза гирифтан бошад, истифода барину дар ин роҳ қадам назанед. Зеро ба Худо қасам, агар зан дошта бошед, бадбахтӣ ба хонадонтон меояд. Дигар шумо бо ин занҳои ҳалоли доштагитон ҳаловат бурда наметавонед, зиндагии хуб карда наметавонед, дигар майли шумо фақат ба сӯи ҳаром мешавад. Агар безанам бошед, оянда занам ки гирен, шумо аз ин роҳи ҳаром бар намегардед. Бисёр кӯшиш кунед, додарои азиз, ки дар ин роҳ ҳеҷ вақт дода нашавену аз ин роҳи палид бозгардем. Худо хоҳад, ман ҷумъаҳои оянда атрофи ин мавзӯъ боз барои шумо аз оятҳои Қуръон, ки Худованд дар чандин ҷои Қуръон таъкидҳо нисбати инҳо карданд, ман ба гӯши шумо албатта мерасонам. Расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: ман язман ли ма байна лаҳяй ва ма байна риҷлай азман лаҳу лҷанна. Агар ҳар касе зомин шавад дар пеши ман, ки аз забони ман касе озор намеёбад, забони ман аз ҷумлаи забонҳои хордор нест, забони ман аз ҷумлаи забони фаҳшу дашномкунанда нест, агар ҳамтар зомин дар пеши ман шавад ва зомин шавад ки эй ҳабиби Худо, то вақте ин дунёро падруд мегӯям, қадами ман ба сӯи зино ҳеҷ вақт гузошта намешавад, азман лаҳу лҷанна. Ман барои ин хел ҷавонмард, ҳабиби Худо гуфт, зомин ҳастум ки вая вориди ҷаннат кунам. Дар пешгоҳи Парвардигорам дуо мекунам, хоҳиш мекунам ва ин ҷавоне ки забонша ва фарҷи худа аз роҳи ҳаром, забонша аз дуруштӣ нигаҳ дошт, манам зомин ки вая ҷаннат барам. Ин саршавиҳои зино аз ҳамин дасти ба даст кардан аст. لأن يطعن في رأس أحدكم بمخيط من حديد خير له من أن يمس امرأة لا تحل له. Пайғамбари Худо гуфт: агар дар сари шумо як оҳани калонеро оварда чуканд, ҳамта зада гӯям аз зери гулӯҳотон ки барояд, ин барои шумо осонтар аст ки дастона дар дасти як зани бегона гузоред. Ин барои шумо беҳтар аст, зеро ки пайғамбари Худо медонистанд, ки ин муқаддамоти зиност, оҳиста оҳиста ин бачаро ба ӯ роҳи бад мебарад. Худо ҳамаи шуморо дар ҳифзу амонаш нигаҳ дораву Худои меҳрубон шуморо аз ҷумлаи он бандагоне гардонад, ки бандагони асосии Раҳмон бошену бандагони худотарс бошену аз ҷумлаи бандагоне бошен, ки дар зеҳни шумо тамомат тамоман ҳаловат ва ширинии зино ҳеҷ вақт ҷой надошта бошад.